Сархати хабарҳо. Вазорати корҳои дохилии Тоҷикистон кушторҳои пурсарусадои Конибодомро шарҳ дод. Прокурори генералӣ тасдиқ кард, ки нисбати чор сиёсатмадори шинохта парванда боз шудааст. Ҳалокати 236 нафар дар натиҷаи садамаҳои нақлиётӣ дар Тоҷикистон давоми 6 моҳи соли 2024. Масъули Барқи Тоҷик гуфт, то Роғун пурра сохта нашавад, лимит аз байн намеравад. Тартиби имтиёзноки ба қайдгирии телефонҳо ба итмом расид. Аз ин пас ҳамаи онҳое, ки телефонҳои мобилӣ ва ҳатто барои истифодаи шахсӣ ворид мекунанд, бояд аз қайди пулаки имей гузаранд. Низоми бераводид ё виза бо Ирон аз 10 август шурӯъ мешавад. Салом, бинандагони азиз! Дар нашри навбатии барномаи «Навиди ҳафт рӯз» аз студияи РТҶ муҳимтарин хабару рӯйдодҳои ҳафтаи охири Тоҷикистонро манзури шумо мегардонем. Идибеки Саид ҳастам ва шуморо дар ин барнома ҳамроҳӣ мекунам. Абдураҳмон Аламшозода, муовини якуми вазири корҳои дохилӣ, гуфт, кушторҳои Конибодом муқаррарӣ аст ва ягон ҳангомаи зиёдатӣ нест. Шумораи се-чор кушторе, ки содир шудааст, се ҳолаташ ошкор карда шуд. Ду ҳолати куштор вобаста ба муноқишаҳои оилавӣ аст: куштори оилаи Шариповҳо ва Умаровҳо. Инҳо дар доираи оила аст. Парвандаҳои ҷиноятӣ дар марҳалаи ба суд ирсол кардан аст. Чунин посух дод ӯ ба саволи хабарнигорон зимни нишасти матбуотии Вазорати корҳои дохилӣ. Ҳамзамон Абдураҳмон Аламшозода гуфт, дар хусуси ду куштори дигар бо сабаби сирри тафтишот ахборот дода намешавад. Абдусалом Тухтасунзода, раиси шаҳри Конибодом, дар нишасти матбуотии рӯзи 31 июл гуфта буд, ки вобаста ба ин ҳодисаҳо як нафар боздошт шудааст, вале барои халал нарасонидан ба ҷараёни тафтишот аз додани ҷузъиёт худдорӣ намуда буд. Ёдовар мешавем, ки аввали моҳи июн дар расонаҳо хабарҳо дар хусуси куштори дастикам чор оила дар Конибодом нашр шуд. Ин ҳодисаҳо сару садоҳои зиёдеро ба бор овард. Прокурори генералӣ тасдиқ кард, ки нисбати чор сиёсатмадори шинохта парванда боз шудааст. Юсуф Раҳмон, прокурори генералии кишвар, боз шудани парванда нисбати Аҳмадшоҳ Комилзода, Ҳамроҳхон Зарифӣ, Акбаршоҳ Искандаров ва Шокирҷон Ҳакимовро тасдиқ кард, хабар медиҳад Азия Плюс. Ӯ имрӯз, 9 август, зимни нишасти хабарӣ ба рӯзноманигорон иттилоъ додааст, ки парвандаи онҳо ба парвандаи Усмонзода рабт дорад ва онҳо дар алоқамандии зич қарор доштанд. Юсуф Раҳмон бо он ки парванда муҳри махфӣ дорад, маълумоти бештар надода, танҳо зикр намуд, ки парванда аз ҷониби прокуратураи генералӣ боз шуда, мавриди тафтиш қарор дорад. Касе, ки ба давлат, ба миллат, ба президент хиёнат мекунад, дар назди қонун ҷавоб медиҳад, новобаста ба он ки дар чӣ вазифа кор мекунад ё чӣ вазифаро ишғол карда буд, гуфт ӯ. Саидҷафар Усмонзода, вакили собиқи парлумон ва раиси пешини Ҳизби демократии Тоҷикистон, 12 июни соли равон бо гумони ғасби ҳокимият аз ҳуқуқи дахлнопазирӣ маҳрум ва боздошт гардид. Баъдан расонаҳо аз боздошти Аҳмадшоҳ Комилзода, муовини раиси Ҳизби демократии Тоҷикистон, Ҳамроҳхон Зарифӣ, вазири пешини корҳои хориҷӣ, Акбаршоҳ Искандаров, собиқ раиси Шӯрои Олӣ, ва ҳуқуқшиноси шинохта Шокирҷон Ҳакимов хабар доданд. Дар хусуси боздошт шудан ва дар куҷо қарор доштани онҳо прокурори генералӣ маълумот надодааст. Дар 6 моҳи соли ҷорӣ дар кишвар дар натиҷаи садамаҳои нақлиётӣ 236 нафар ба ҳалокат расидааст. Вазорати корҳои дохилӣ хабар медиҳад, ки дар 6 моҳи аввали соли равон 539 ҳодисаи нақлиётӣ ба қайд гирифта шудааст, ки назар ба соли гузашта 49 ҳодиса зиёд аст. Дар ин ҳодисаҳо 236 нафар ба ҳалокат расида, 570 нафар ҷароҳатҳои ҷисмонӣ бардоштаанд. Гуфта мешавад, ки садамаҳои нақлиётӣ нисбат ба соли гузашта 11,8%, маҷрӯҳшудагон 13,3% ва ҳалокшудагон 22,3% афзоиш ёфтааст. То нерӯгоҳи Роғун пурра сохта нашавад, лимит боқӣ мемонад, гуфтаанд масъулони Барқи Тоҷик 6 август зимни нишасти матбуотӣ. Ба гуфтаи Абдулло Қурбонзода, муовини раиси ширкати Барқи Тоҷик, масъала ба он вобаста аст, ки дар оянда чӣ қадар барқ тавлид мешавад ва талабот дар фасли зимистон чӣ қадар хоҳад буд. Ва таъминоти барқ, ба гуфтаи ӯ, аз резиши маҷрои дарёи Вахш вобастагӣ доранд. Чанд рӯз пеш Далер Ҷума, вазири энергетика ва захираи оби Тоҷикистон, низ дар нишасти матбуотӣ дар хусуси он ки оё имсол дар кишвар лимит мешавад ё не, посухи мушаххас надод, вале гуфт, ки дар баробари истифодаи имкониятҳо бояд дигар намуди сӯзишвориҳо, аз ҷумла ангиштро, захира намоем. Мо бояд аз ҳамаи имкониятҳо истифода барем ва дигар намуди сӯзишвориҳоро низ захира намоем, аз он ҷумла ангишт. Дар ин бора ҳукумати Тоҷикистон чораандешӣ карда истодааст, ки истихроҷи ангишт ва таъмини он ба шаҳрвандон сари вақт дастрас шавад, гуфта буд ӯ. Мақомдори тоҷик таъсири тағйирёбии иқлимро яке аз сабабҳои кам шудани об дар рудхонаи Вахш номид. Ёдовар мешавем, ки ба ғайр аз шаҳрҳои бузург ва вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон, дар давраи тирамоҳу зимистон сокинони минтақаҳои Тоҷикистон ба лимити барқ рӯбарӯ мешаванд. Аз ин пас ҳангоми ворид намудани телефонҳо барои истифодаи шахсӣ низ бояд аз қайди IMEI пулакӣ гузашт. Тартиби имтиёзнокӣ ба расмиятдарории гумрукии телефонҳо аз 31 июл бекор карда шудааст, гуфт Азим Турсунзода, муовини сардори хадамоти гумрукии Тоҷикистон, дар нишасти хабарӣ, ки 7 август баргузор шуд. То ин вақт ҳангоми воридоти телефонҳо барои истифодаи шахсӣ имтиёз буд ва аз онҳо боҷ ситонида намешуд. Ба гуфтаи Турсунзода, аз оғози ба қайдгирии IMEI-кодҳо ба буҷети кишвар беш аз 11 миллион доллари амрикоӣ аз ҳисоби пардохтҳои гумрукӣ барои телефонҳои мобилӣ ворид шудааст. Ӯ гуфт, аз шумораи умумии 231 ҳазор телефон бо арзиши гумрукӣ 80 миллион доллари амрикоӣ бо тартиби имтиёзнок ва комилан ройгон ба расмият дароварда шуданд. 525 621 дастгоҳ бо арзиши гумрукӣ 47,1 миллион доллари амрикоӣ беимтиёз ба расмият дароварда шуданд. Мувофиқи қарори ҳукумати Тоҷикистон, дар кишвар ба расмият дарории гумрукии телефонҳои мобилӣ аз соли 2023 ҳатмӣ шуд. Мақомот сабаби чунин тасмимро ба пешгирӣ аз қочоқи телефонҳои мобилӣ рабт дода буданд. Сокинон мегӯянд, бо оғози кори IMEI нархи телефонҳо дар кишвар боло рафт. Коршиносон бошад, онро як роҳи пур намудани буҷети кишвар медонанд. Шурӯъ аз 10 август шаҳрвандони Тоҷикистон ва Эрон метавонанд бе раводид ё виза барои то як моҳ ба кишварҳои ҳамдигар сафар кунанд. Вазорати корҳои хориҷии Тоҷикистон хабар медиҳад, ки шурӯъ аз 10 августи соли 2024 ёддошти тафоҳум байни ҳукуматҳои Ҷумҳурии Тоҷикистон ва Ҷумҳурии Исломии Эрон дар бораи лағви раводид барои дорандагони шиносномаҳои умумии шаҳрвандии хориҷӣ мавриди амал қарор мегирад. Гуфта мешавад, дар марҳилаи аввал низоми бераводид танҳо барои нафароне амал мекунад, ки аз масири ҳавоӣ Душанбе Теҳрон ва Теҳрон Душанбе истифода мебаранд. Дорандагони шиносномаҳои умумии шаҳрвандии хориҷӣ ҳарду ҷониб ҳуқуқ доранд дар давоми 90 рӯз аз лаҳзаи вуруди аввалинашон ба муҳлати 30 рӯз бидуни раводид ба ҳудуди тарафҳо сафар намоянд. Бинандаи азиз, ин барномаи «Навиди ҳафт рӯз» буд. Муҳимтарин хабару рӯйдодҳои Тоҷикистонро бо сарфи ками вақт аз сомонаи мо Ёртиҷей ва саҳифаҳои он дар Телеграм, Инстаграм, Фейсбук, Ютуб, Тикток, Вконтакте пайгирӣ намоед. Хайр.